Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Шифофармо дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Аллакай Паго, яъне рӯзи 26 март ду варзигари тоҷик муҳориба мегузаронанд. Варзигари тоҷик Аъзам Ғаффоров бо рекорди 13-3 зидди варзигари қирғиз Хоҷакбар Тошхоҷаев бо рекорди 3-1 дар турнири ACA 138 дар шаҳри Грозний ва варзигари тоҷик Сарвар Ҳомидов бо рекорди 12-0 зидди варзигари бразилӣ Фабрисио Сараф бо рекорди 28-10. Чанд дақиқа пеш маълум шуд ки ҳар дуи варзигарони тоҷик вазни даркориро карда тавонистанд. Акнун Паго муҳорибаи онҳоро интизор мешавем. Мо ба ҳар дуи варзигари тоҷик муваффақият ва албатта ки ғалаба орзумандем. Ҷанговари бебохти UFC Ҳамза Чимаев боварӣ дорад ки Исраил Адесаня аз камару усман дида барои ӯ рақиби осонтар мешавад ва аз рӯи суханҳои Ҳамзат агар ки онҳо дар қафас вохӯранд, пас Исраил Адесаня зидди ӯ ягон кор карда наметавонад. Ма фикр мекунем ки Исраил Адесаняро шикаст додан барои ма аз камару усман дида осонтар хоҳад шуд. Гӯштинги ӯ тамоман суст аст. ин шахс гӯштингир нест. Вақте ки ӯ охирон маротиба муҳориба гузаронд, рақибаш пушти ӯро гирифт. Агар ки ма пушти ӯро гирам, ма сари ӯро пачақ мекунам. ма сари ӯро аз танаш ҷудо мекунам. Пулҳои осон барои ма, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки Ҳамза Чимаев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 9 апрел зидди Гилберт Бёрнс мегузаронад. А Исраил Адесаня боша бояд ки камарбанди худро дар муҳориба зидди Ҷаред Кананир ҳимоя кунад. Дӯстон, ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад? Ҳамза Чимаев ё Исраил Адесаня? Метавонед фикротонро нависед. Мо боша мегзарем ба дигар хабар. Чӣ хеле ки аллакай аз наворҳои гузашта ҳамаамон медонем, Хорхе Масвидал ба Колби Ковингтон ҳамла кард ва акнун ӯро метавонанд ки 15 сол зиндон кунанд. Дар ин кори рухдода баъзе одамо Масвидалро дастгирӣ карданд, а баъзе дигараш боша Колби Ковингтонро дастгирӣ карданд. Ҳамчунин чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди ин кор фикрҳои худро баён кард ва ӯ Хорхе Масвидалро дастгирӣ кард. Агар ки ту аз ягон каси дигар дар қафас бақувваттар бошӣ, ин маънои онро надорад ки ту метавонӣ ки фарзандони ӯро таҳқир кунӣ. Ягон кас ҳақ надорад ки оилаи як каси дигарро таҳқир кунад. Ҳамин ки ту ин корро кардӣ, пас тайёр шав ки дар кори кардаат ҷавоб диҳӣ. Ба ту чунин ҷанговар ба монанди худат ҳамла кард. Ҳар дуятон дар як вазн баромад мекунед ва ту рафта ба политсия муроҷиат мекунӣ, то ин ки зидди ӯ парвандаи ҷиноятӣ кушоянд. Ма чунин мешуморам. Ҳамаи ҷанговарони вазни нимёна бояд ки аз муҳориба зидди Колби Ковингтон отказ кунанд. Барои бо ӯ ҷангидан розӣ нашавед. Бигзор ки бемуҳориба монад. ин чиз аниқ ба ӯ таъсири хуб мерасонад ва ба дигар ҷанговароне ки оилаи дигаронро таҳқир кардан мехоҳанд ва коре мекунанд ки дигарон роҳи қасд гирифтанро кованд, гуфтааст Нурмагомедов. Бале дӯстон, ягон кас ҳақ надорад ки оилаи як каси дигарро даст расад. Ту зидди ӯ муҳориба дорӣ, ту бо ӯ душманӣ мекунӣ. Пас ҳамаи кори худро бо ӯ ҳал кун. Ба оилаи ӯ даст нарас. Ҳамчунин дӯстон, кори кардаи Масвидал ҳам хуб набуд. аз пушти ин кор ӯро метавонанд ки 15 сол зиндон кунанд. ма дар назар дорам ки Масвидал бояд бо дигар роҳ Колби Ковингтонро ҷазо медод, на ин ки дар байни мардум ва дар назди камераҳо. Дӯстон, шумо оиди ҳамаи ин корҳо чӣ фикр доред? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.